ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Фардо ки иншоаллоҳ худованд хоста бошад моҳи шарифи рамазон аст ва фарораси моҳи шарифи рамазонро ба ҳар яки шумо табрик менамоям ва аз худо талаб мекунам ки тавфиқи рӯзагирӣ ва рӯзадориро дар дили ҳар яки мо зиёд гардонад, ҷой гардонад. як рӯзе ҳазрати Мусо вақте ки бо худованд суҳбат мекард, аз худованд суол кард ки худоё, ма фикр мекунем ки дар рӯи замин аз ман дида ба худат бандаи наздиктар надорӣ, чунки ман бе миёнаравии фариштаи вай Ҷабраили амин бо ту суҳбат мекунам. Ва худованд дар ҷавоб мегӯяд ки Мусо, айни ҳоле ки ман бо ту суҳбат карда истодам, дар миёни ману ту 70 парда қарор дорад. ва худованд боз мегӯяд ки ман барои паёмбари охиризамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои умматонаш як моҳи рамазонро фарз мегардонам. ва ҳар нафаре ки рӯза мегирад аз субҳ то шом сабр карда ва дар бегоҳ вақти рӯза шикоидан мегӯяд ки худоё, ман бо розигии ту рӯза гирифтам ва бо розигии ту рӯзаамро мекушоям, дар он вақт мегӯяд ки миёни ману он бандам ягон пардаи мавҷуд нест. худованд ба Мусо мегӯяд ки ана акнун худат хулосаатро барор, ки барои ман наздиктар аст. ман ин қиссаро барои нафароне кардам ки рӯза намегиранд, ҳар чиз баҳона мекунанд, то ки хабардор шаванд аз ин мардуми рӯзадор, аз ин моҳи шарифи рамазон, ки одами рӯзадор дар назди худованд чӣ гуна мақому мартаба дорад. ана акнун ин моҳи мардигарӣ ҳаст ки як моҳ бар нафсат ғолиб меоӣ, носа тарк мекунӣ, аз пайи рӯзадорӣ мешавӣ. ва ман як мисоли оддӣ тоҷикона барои ана мардаме ки ҳар чиз баҳона мекунад, рӯза намегирад, як мисоли оддӣ тоҷикона меёрам ки ин моҳи шарифи рамазон барои ислоҳи камбудиҳои ману шумо, барои бахшидани гуноҳҳои ману шумо аз тарафи худованд, ин як моҳи чи аст, сикитка ҳаст. шумо бинед бародар ки ҳар яки мову шумо ки вақте мағоза медароем, чӣ мағоза аст, чӣ бозор аст, чӣ хӯрока аст, чӣ либоса ҳаст, аввал назар мекунем ба ҷое ки чӣ сикитка шидаги боша, арзон, тахфиқ. агар ки он чизо барои мо ҳам лозимам набошад, лекин ба хотири арзон будани чӣ мо аз он чиз харидорӣ мекунем. агар ки барои мо шумо якта лозим бошад, лекин чӣ мо аз якта зиёдтар мегирем. фикр мекунем ки бес арзон аст гирем, баъдан ягон вақти барои мо чӣ лозим мешавад. анамра ҳеҷ гоҳ фаромӯшам накунед шумо ки дар миёни анам 11 моҳ чӣ қадар гуноҳи нобахшидание ки аз тарафи ману шумо сурат гирифт. ана моҳи шарифи рамазон як сикитка аст ки ба хотири ан моҳи шарифи рамазон, ба хотири рӯзадори мо дар ин моҳи муборак, худованд аз баъри ана ин қадар 11 моҳе ки ману шумо хато кардем, гуноҳ кардем, аз баъри ин гуноҳҳои мани шумо чӣ мегузарад. ва кӯшиш кардан дар кор ки аз ин неъмати худованд, аз ин моҳи муборак, аз савоби ин моҳи муборак мо чӣ бенасиб намонем, дар ғафлат намонем. ва айни ҳоле ки моҳи март аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо албатта мавсими шурӯъшавии корҳои деҳқонӣ аст. 80% мардуми мо ки дар деҳа зиндагӣ мекунем, ба корҳои хоҷагидорию деҳқонӣ машғул ҳастем. аз худованд талаб мекунем ки дар касбу кори деҳқонишон бараката насиб гардонад ва зарару офатҳои деҳқонӣ худованд нигаҳбонашон бошад. ва ҳар як нафаре ки дар ғарибӣ ба мисли мо ҳаст, худованд барори кор насиб гардонад, бо кисаи пир, ба дасти пир, бо чеҳраи кушода боз ба назди падару модар, ёру рафиқи хеш савороши бар бигардад. ва худованд дар дили ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ, ҳар як ҷавон меҳри ватану ватандӯстиро худованд зиёд бигардонад, чунки мегӯянд ки дуои ғариб тезтар қабул мешавад. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо